Ҳазрати Алломаи Лоҳур одами мусалмони асри яками 20 васф кард. Чӣ гуфта ку? Танпарасту ҷоҳмасту камнигаҳ. Мусулмони имрӯзара танпараст барои як касалиш я бемориш имрӯз сарфу харҷ мекуна, Тоҷикистон қати қаноат намекуна, Русия мерава ё Гирмон мерава, иҷо қати қаноат намекуна, Израил пеши ҷуҳуто мерава, сарфу харҷи дунё мекуна ки сиҳат шава, касалим сиҳат шава намбарам. Бибин, аммо барои имонаш қадар сарфу харҷ намекуна, барои имонаш, барои исломаш қадар даводав намекуна, барои имону исломаш ҳатто мегӯй дар бомдоду дар хифтан барои чӣ дар ҷамоат нест? Мега кор дорам. Дар ҳамин намози бомдод дар соати ҳамин 4 ина 4:10 ком корхона кор мекунам. Худо ки ҳидоятат накуна ин тарияк. Соати 4:15 дар куҷо кор мекунам? Мега кор даим намерасам. Ё дар хифтан мега намерасам. Аммо барои танпарастӣ саломатиш мурдаша мебина, ними дунёро чарх мезана, фур мегардам. Барои дамгирию солим кардани баданаш истироҳатгоҳ меравад, сарфи харҷ миллионҳо мекунад дар ҳамун ҷа ки танам саҳат шававу ҷавон шаву намбурум. Бибин, аммо саҳобаи Расулуллоҳ чӣ гуна буданд? Саҳобаи Пайғамбар чӣ гуна буданд? Саҳоба аз дунё гузашта шуд дар кадом ғазвае? Саҳоба баён мекунанд ки як нафаре шаҳид шуд, мега ҳатто либосе наёфтем ки кафанаш кунем. Як лата буд, мега боло мекашидемш, почкош намоён мешид, ба поша мекашидем, сар намоён мешид. Меган нисфша ба ҳамун либосш мега пӯшондем, нисфша изхир алаф қати пӯшондему гурӯш кардем. Бибин, оно чӣ гуна буданд ва мо шумо чӣ гуна ҳастем? Алломаи Лоҳур мега мусулмони имрӯзара танпарасту ҷоҳмасту камнигаҳ, андарунаш бенасиб аз лоилаҳ, пардаи дар ҳарам зоду калисоро мурид, пардаи номуси моро бардарид. Дар ҳарам зод, падару модараш мусалмону мусалмонзода аст, аммо аз чи аст? Аз рафтори падару модараш парвое надорад, аз динаш. Дар ҳарам зоду калисоро мурид, пардаи номуси моро бардарид. Оҳ аз қавме ки чашм аз хеш баст, дил ба ғайруллоҳ бас аз худ гусаст, домани ӯро гирифтан аблаҳист, синаи ӯ аз дили равшан тиҳист. Муъмин асту пешаи ӯ кофарист, дини ирфонаш саропо кофарист. Дар бадандорӣ агар сӯзи ҳаёт ҳаст, меъроҷи мусалмон дар салот. Вар надори хуни гарман дар бадан, саҷдаи ту нест ҷуз расми кӯҳан. Агар хуни гарми мусалмонӣ дар вуҷудат надошта бошӣ, ин намози ту хам шудану рост шудан аст.